салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем. Хубе, иншаллоҳ ҳар яки шумо имрӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Бародарҳое ки ай ватан омадагиянд, хостем ки дар ин навор ай бародарҳо пурсон шавем ки вазъият дар Домодедово чӣ хеле барои нафарҳое ки омаданиянд маълумот мерасонем. Нафарҳое ки тамошо дорен лайк ва нафарҳое ки обуна шидаги нестен ҳатман обуна шавем. Барои пешравии канали мо, барои паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешавад. ҳамчунин нафарҳое ки билети ҳавопаймои кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад, номерҳое ки мемонам метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунед ва пурсон мешем аи бародарҳо. Салому алейкум акаҷон. Алейкум салом. Хуби танҷи бародар? Алҳамдулилла ака. Ай клуб омадем? Ай клуб. Билета чанд қа пеш харида будем? Билета я ҳафта пеш харида будем, 3678 рубл гуфта будем. Имрӯз омадем диге. О, имрӯз. Соатҳои чанда ҳавопаймо фаромад? Соатҳои 10 дакам 8 будака фаромаем. ҳозир соат 5:54. Нав баромадем. Нав баромадем. Мақсад ки 12-13 соат маъмул кардам. Маъмултон кардан акаҷон, дар дарун вазъият чӣ хеле? Вазъият хеле безеб. Мақсад нашоти пурспос, аввал телефон бигем омаден, пограничный контрол да. будако, пограничный контрол. Паспортҳотона доден, гуфтанд ки равен дар уҷа бестен. Ҳаматона ҷамъ кардан ва якта фарёд кардан. Телефонҳотона кофтан? Бале, бале. аҳамият доден ки ҷоша кофтан? ҳамаша мақсад ки мезанад чӣ чизе тамошо кардагӣ, чӣ чизе ҳаст. Историяи YouTube, ҳамаш Telegram ҳам хеле ки кадоме ки чие ки тамошо кардан сахранӣ мешавад бигем, яъне тафтиш кардан. Баъдан ай гуфтанд ки ду рейс омадагия имрӯз. Ай ду рейс чанд нафара гардондан? 35 нафара гардондан. Ай ду рейс 35 нафара гардондан. Баъдан ҳамин нафарҳое ки гардондан бисёртар сабабҳо ай чӣ буда кард? Сабабҳо барои телефон. Яъне чиҳое тамошо мекунанд ки ба қонунҳои Россия мумкин нест, ё ки бисёри ҳолатҳо мешавад ки видеоҳои бемаънӣ бигем тамошо мекунанд, аи сабабҳоро мегардонанд. Шахсиятҳое ки омаданием историяи YouTube, Telegram то кадом шабакаҳои ки интернет дар омадагием бинен, тафтиш кунен, то ки ҳамин хел камбудиҳо нашавад бигем. Баъдан шумо пеш ҳуҷҷат доштен? Бале, бале. Баъдан одамое ки пеш ҳуҷҷат надоштанд омадан гузаштанд. Ҳаст, одамое ҳаст ҳамҷа хатим ки пеш ҳуҷҷат мақсад на битсоз ҳуҷҷат доштанд, гузаштанд. Бо буд одамое ки ҳуҷҷат доштанд, нагузаштанд, ҳаст. Нагузаштанд. Ду нафар. Дар аэропорт мисол ҷавоби аниқ гуфта намешавад. Ҳар гуна ҳолатҳо мешавад. Баъдан иҷа шахсиятҳое ҳастанд ки оилаҳошон омаданиянд, занҳо ё ки нафарҳое ки фарзандҳошон қати омадагӣ буданд ва ёда чӣ хел буд? Мақсад назар ба шуморо барвақттар ҷавоб додаиста буданд? Моро мақсад ки барвақттар не, моро вақтар бурдан паспортро гирифтан ака. Не, шуморо хоб акаҷон. Лекин нафарҳое ки занҳо омадагӣ ё ки қати кӯдакҳошон ва ёро гузарондан. Барвақттар гузарондан. Калонсолҳоро ма мехоям. Мақсад калонсолҳоро не ки мардоша хапидан. Мақсад истодам. Ман кардана. ҳамин шумо ҷамъ кардагиҳо инҷа ҳастанд нафарҳое ки мегӯянд ки мо РВП дорем, вид дорем, шаҳрвандии Россия дорем, моро барвақттар ҷавоб метиҳад. шумо ҷамъ кардагиҳо да буданд нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа доштанд, лекин ба мисли шумо ман кардам. қавати мо бо граждании одамое буданд ки хатмо баробар мо мурумадиям. Яъне чие ки ҳаст, мо ҳамира мегӯем мардуми омадагида ки аммо ҳақиқата бигем, то ки мардум хабардор бошанд. Ба як чиз дигар ки нафарҳое ки ба дигар шаҳрҳо мебиёянд мегӯянд ба мисли пеш баромада, мисол Новосибирск, Сочи, Екатеринбург, Самара, мегӯянд ки ман накардам. Хайёрам бар назар бигиранд ҳамин гуна вазъияти шахсиятҳое ки омаданиянд. Шумо чӣ мегӯед шумо? Мақсад ки биён нашоти телефон камтар бачаҳо беҳад сахти бада. Баъдан эҳтиёт кунед. Бале, бахшиш перевод кардам. Чӣ пурсон мешаванд тона? Мақсад ки чо мерай, чӣ кор мекунӣ, чӣ да кор мекунӣ? Мақсад ки чо фақат язика, самни грами язика будонем ки язик первый раз язика надони безеба. Мақсад ба сарта ҷағас мекунад, да, качи хеле неми. Буд одаме ки забони русиро надонид, мисол саволш додан, хапкат гардондан. Иша надидам, ки ҳолатча надидам. Бале, вале мо дар ҳолатҳои дидагиҳомон буд ки нафарҳое буд ки забони русиро надонистанд, саволшон метавонанд ҷавоб наметиҳанд, мегардонанд. Барои он як каме тайёрӣ бинанд, мақсади омаданашонро фаҳмонда тонанд ва ҳамин гуна вазъият. Шумо ҳам ҳамин гуна бигем, ай клуб омаде ҳамин ҳолат, ҳамин хеле вазъият аэропорти Домодедово бо ягон чиз шакл нагуфта бошем дар комментария нависен, ай ҳолатҳои дидагимон ба шумо маълумот мерасонем. шумо дар раҳмат барои баромад кардан ва барори кор бошем.